ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назани саломатии хубай духтарако, як нуқтаи савдоро озима шумода тавсия метиҳем. Аз ин нуқтаи савдо ма чанд навор доштам, фақат ки ҷошона дигар кардагиянд, беҳад борои хуб доранд. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 4-му 5-ум дарвоза мешавад, яъни магазинҳои шишагӣ. Мана ҳозир ворид мегардем. Ай пеш ма борошонам нишон метиҳем. Беҳад нижди билёи арзон доранд. Марамат хоҳишмандо метавонед бо биёен хитон мустақилона бинен. Ассалом. Сазен, нахзен иҷадай. Ина духтарако, анами нуқтаи савдо. 115 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Мағозашона алиш кардам. ҷои нав. Наёфтема кофта як шуду. Ина диден духтарако. Иҷада пинюарои фасон, нижни билё, такпуш, ҳама чӣ доранд, нархошон даст. Духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмаси фасон шава, пас инами хоҳаракда бинависен, шуморо бо ширкати Атоми шинос мекунад. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. Инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. Инчунин духтарако, коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. Дар инҷа хариди беҳуда нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. Инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар Тоҷикистонам кушода мешавад ширкат. Барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. Шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако, аз убали шумо намесӯзад. Хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. Марамад инами хоҳаракда бинависед, бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. чӣ тавре ки гуфтум, хариди ҳармоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигару дигар нестай. Барои авай дер накардан нависен духтарако, боварӣ дорум махултон мешавад. нархошон ай чанд сум сар мешавад минора? аз 20 сомон сар мешавад духтарако. ина касоне ки бурюк мепурсиден, аз 20 сомон то 55 сомона дар ин нуқтаи савдо ҳастай. марҳамат, бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 4-му 5-ум дарвоза, 115 магазин, яъни магазинҳои шишагӣ. ё чанд сумай қахшру? ҳамиря чанд сумия? иҷа 100 сомона сар мешава, леки пижама аз 50 сум сар мешава. пинюарошон аз 50 сомон сар мешава. қахшруай тройкая, тройка 160 сомон. ина арусако касе ки пижама пирсида буден пинюар марамад 180 сомон. ина хушругиша диден духтаро, иҷада интихоб хеле зиёда. инай комплект чанд сумай? инай двойка 150 сомон. ина Виктория Секрет 100 сомон. ина бинед духтарако, ишам 100 сомон. дидед инам пинюарои фасоншон аз 100 сомон, пижамаошон то 140 сомон. мана 70 сомон тройка. ана тройко боша 70 сомон бо тройка буда. диден шортикам дорада? иш 50 сомон. ира пинюара диден 50 сомон духтарако. марамад ма рақамошона мемонам дар рӯи экран. касе да доставка дар кораи нависен, доставкатон мекунам. ана иша бинен. иш чанд сумай? чанд сумай нархаш? анаи моделои 130 сомона бо 70 сумаш ҳам доред? хитоиш 130 сомон, тошкентиш 70 сомон духтаро. ана модела. марҳамат, ҳатман биё. ай 20 сомон сар мешидай нархаш. беҳтарин. ана баъд духтарако ина қисми болорам бинен, халату пижамао ҳастай. марамад ина дар кор бошатона дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. инчунин тамошобинони азиз, анам хел двойкошон комплектор 60 сомон ая. ям тараф ҳама 60 мияй.
комплекто اینا از 60 سومون سر میشود. ببینید چه کامپلکت خوش رو دارن. انا بعد با اینجا دا پینیوارو هست. این پینیوار چنده؟ ها پینیوار چنده؟